баъд аз зуҳри имрӯз наққошеро ки дар ятимхона ба воя расида ва ҷоизаи давлатӣ ба номи рӯдакиро ба кӯдакони ятим бахшида буд ба хок супориданд вафо назаров аз рассомоне буд ки офаридаҳои ӯ дар аксар кишварҳои ҷаҳон намоиш дода шудаанд аз эшон осори бисёр гаронбаҳои мусаввирӣ боқӣ мондааст дар осорхонаи миллӣ дар фонди бадеи аклии мусаввирии тоҷикистон дар бисёр осорхонаи дуньё корҳояшон маҳфуз мондагид در کلیکسی شخصی کشورهای اروپا، آمریکا، ای انسانها خودشون گرفته خریداری کرده، لکن به هد بیشتر توفه میکردن مسابقه را و فنازارو. در خارج من بارها بره دیدم همراهشون که در بیشتر کشورهای دنیا بودم. اگر بعضان баъзе шахсиятҳои мӯътабар аҳли адабиёт фарҳанг сани таъсир меомуданд яки маъқул мешуд мегирифтанд мепурсидан вақте ки нархашро мепурсиданд а мегуфтан не мо ино меҳмонӣ омадам ин тӯҳфа ба шумо вафо назаров ки дар шашсолагӣ аз падару модар сағйир монда дар ятимхона бузург шудааст ҳамин аст ки ӯ аксар ҷоизаҳояшро ба кӯдакони ятим бахшидааст вақте ки сазовори ҷоизаи давлатӣ ба номи устод абуабдулло рудаки гаштанд ҳамин ҷоизаро ба ятимхона бурда супорданд ин кора ҳар кас намекунад дар назари аввал шояд бисёр сода намояд як чизи муқаррарӣ гӯё намояд аммо ин кора ҳама намекунад ин наққоши тоҷик соли 2016 низ ҷоизапулии худро ки дар шаҳри мински беларус соҳиб шуд ба ятимон бахшид او این جایزه رو برای برگزار کردن نمایشگاه تصویرهایش در 39 کشور جهان صاحب شد و فرنظرف حتی در زمان بازنشستگی هم مشغول ایجاد بود همیشه مسد میکرد مثلا ما که می دیدیم درباره کمپوزیشن کادر درباره اسوسییشن گپ گپ می زدیم اما یک چیز هست که که شاعر مثلا گفته است که پروانه می میرد و شم می سوزد و جوانی ماند یک روزه کوچک مهون نابود در اقیانوس کبیر مهون نابود می شود محبت است که مانده و خواهد ماند و همه خیز زندگی کرد که یک محبت کلان داشت همه مردم کی را بینید در باره و همه شیرین گپ میزنند، زنند گپ های زیبا میزنند. زنند یکی از مؤلفان انگوره پول ملی تاجیکستان سومونی می سالهای زیاد به حیثیت رسام تهیگر در تلویزیون تاجیکستان کار کرده به عنوان رسوم خلقی تاجیکستان барандаи ҷоизаи давлатии тоҷикистон ба номи абуабдуллоҳ рудакӣ буд